давоми романи Фирдавсӣ шаби гирифтани моҳ. ба ҳар ҳол пешомадҳои нохуш паси сар шуданд, гарчанде ки талхии онҳо дар дили шоир боқӣ монд. онҳо ӯро муддате аз шуғли шоириаш боз доштанд. акнун вай аз нав дар шуғли худ ғарқ шуда буд. рӯзону шабон дар ҳуҷраи худ аз сари китобу қаламу коғаз барнамехост. фақат гоҳ-гоҳ баромада барои рафъи хастагӣ ба соҳили Кашафруд мефуромад ва соате дар соҳили он гардиш мекарду боз ба корхонаи худ бармегашт. дар олами ахбору ривоятҳои бостонӣ сайр менамуд. аз онҳо барои худ муҳите сохта буд ки ғаму ташвишҳои ин ҷаҳон ба он муҳит намеғунҷид. ҳар гоҳ ки ба ҳуҷраи худ даромада сари мизи таҳрираш менишаст, ташвишҳои зиндагиро дар паси дар мегузошт ва маънӣ ва мақсади ҳаёташ, мавҷудияташро дар шоҳкитоби ояндаи худ медид. азму ҷазми он дошт ки ҷаҳони аҷамӣ кайҳо фавтидаро зинда гардонад ва ҳам забони модариашро чунон қуввату пояндагӣ бахшад ки то абад ҳеҷ як қувваи беруна ба вай футур расонида натавонад. ин кори худро бузург ва муқаддас медонист ва ҳозир буд ки тамоми умр, тамоми нерӯи тану рӯҳ, тамоми хираду донишу заковаташро фидои он созад. аз худояш чандон муҳлати зиндагӣ мехост ки тавонад кори бузурги пешгирифтаашро ба анҷом расонад. ҳаме хоҳам аз довари Кирдигор, ки чандон амон ёбам аз рӯзгор, ки аз ин номвар номаи бостон бимонам ба гетӣ яке достон, ки ҳар кас ки андар сухан дод зи ман ҷуз ба некӣ наёрад ба ёд. достони исфандиёри рӯинтанро ба қалам гирифта буд. дар аввал кор ба душворӣ пеш мерафт, магар аз воқеаҳои нохуше ки ба ӯ рӯй дода буданд, хирагии табъаш ҳанӯз тамоман рафт нашуда буд, ки суханони муносиб ба зудӣ ёфта ва байтҳо ба дилхоҳи ӯ баста намегардиданд. шоир аз ин дилтанг мешуд. аз дарича фуруғи зарини моҳи пур ба ҳуҷра метофт. ба ногоҳ фуруғи он хира гашт. бар қуббаи зарини камар оҳиста оҳиста сояи сиёҳ хазидан гирифт, то ин ки 3 ҳиссаи онро тамоман пахш кард. торикӣ фуромад, шамоли сард вазид. аз ҳавлиҳои ҳамсоягону дуру наздик дакодаку дарангодаранги ба ҳам хӯрдани зарфҳои мисину симин баланд гардиданд. баъдан шоир он шаби гирифтани моҳро чунин тасвир хоҳад кард: моҳ шуда тира андар сарои даранг, миён карда борик, дил карда танг. сипоҳи шаби тира дар дашту роғ, яке фарш афканда чун парри зоғ. чупу лоди зангорхӯрда сипеҳр, ту гуфтӣ ба кир андар андуда чеҳр. ҳар он гаҳ ки барзад яке боди сард, чу зангӣ барангехт зангӯш гард. шаби тор ва сафири боди сард бар дилтангии шоир меафзуд. вай бархоста аз ҳавлии дарун занашро садо кард: хурӯшидаму хостам з ӯ чароғ, даромад бути меҳрубонам ба боғ. маро гуфт шамъат чӣ бояд ҳаме, шаби тира хобат наёяд ҳаме. бадӯ гуфтам эй бут наям марди хоб, биёвар яке шамъи чун офтоб. бинеҳ пешаму базмро соз кун, ба чанг ор чангу май оғоз кун. бирафт он бути меҳрубонам зи боғ, биёвард рахшанда шамъу чароғ. май оварду нору турунҷу биҳӣ,
зудуда яке ҷоми шоҳаншаҳӣ. гаҳе май гусориду гаҳ чанг сохт, ту гуфтӣ ки хороқ найранг сохт. дилам бар ҳама кор пирӯз кард, шаби тира ҳамчун гаҳи рӯз кард. он гоҳ ёри меҳрубонаш хост ки бо хондани қиссаи дилангезе аз китоб он базму суҳбати ширинро ширинтар созад. маро гуфт он моҳи хуршедчеҳр, ки аз ҷони ту шод бодо сипеҳр. бипаймоӣ то ман яке достон, зи дафтар барат хонам аз бостон. пур аз чораву меҳру найрангу чанг, ҳама аз дарди марди фарҳангу нанг. хонанда ва гӯяндаи моҳира Фотима бо овози софу маҳинаш қиссаҳоро шавқангезтар, ҷозибаноктар мегардонид. шоир таклифи ӯро чӣ тавр ба ҷону дил напазирад. метавонист қиссаҳоро худаш хонда ба назм гардонад, лекин аксаран ба ҳамсараш хононда ба хотир мегирифту сипас ба китоб нигоҳ накарда дар риштаи назм мекашид. дар хониши Фотима достонҳо бо рангу маъниҳои нави худ ҷилва мекарданд ва қаҳрамонони онҳо бо сурату сирати хосе дар дидаи хаёли шунаванда намудор мегардиданд. бигуфтам биёр эй маҳи хубчеҳр, бихон достону биафзой меҳр. магар таби шурида бигшоядам, шаби тира зандеша хоб оядам. зи ту таби ман гардад ороста, аё меҳрубон ёри пероста. чунон чун зи ту бишнавам дар ба дар, ба шеър оварам достон сар ба сар. Фотима аз китоб ба хондани достони бежанд ва манижа шурӯъ кард. шоир ҳама тан гӯш ва ҳама ҷон ҳуш гардид. моҳ аз сояи сиёҳ баромада боз дурахшону хандон шуд. шаъшаъаи он пардаи чун пари зоғи шабро ба ҳарири латифу шаффоф табдил дод. шамол низ гӯё аз парвози пурҷадалу пуршаву шӯви худ хаста шуда ором гирифт. дар олами табиат осоишу сукут ҳукмфармо гашт. ҳар ки дар шоҳнома ин достонро хонда бошад, медонад ки Рустами Зол худро бозаргон сохта ба Турон меравад, то ки аз ҳоли наберааш бежани ба чоҳ андохташуда хабар бигираду чораи халосии ӯро ҷӯяд. манижа духтари шоҳи Турон ва маъшуқаи бежан, ки падараш ӯро аз даргоҳи худ ронда буд, барои ошиқи тирабахташ гадоиро ба гардан гирифта ҳар рӯз ноне ёфта меоварду ба даруни чоҳи ӯ мепартофт. духтар бо бозоргони эронӣ дидор карда аз вай мепурсад, ки оё дар Эрон хабар доранд, ки шоҳи Турон бежани паҳлавонро бегуноҳ ба чоҳ андохтааст. Рустам барои худро пеш аз вақт ошкор накардан, аввал ба манижа тундӣ карда ӯро меронад ва баъдан аз вай саргузашташро мепурсад. вақте ки Фотима аз хониши достон танаффус карда, барои аз хоби духтарчааш хабар гирифтан ба ҳавлии дарун рафта, то баргаштани ӯ Фирдавсӣ ин воқеаи достонро дар фикраш назм карда буд ва онро ба ҳамсари ҳайронмонандаш хонд. манижа дар шеъри шоир дарду алами худро ба Рустам бо чунон сӯзу гудоз баён мекунад, ки ба чашмони Фотима об омад, ҳолон ки ӯ дар вақти аз китоб хондани ин лавҳаи достон хандон буд. рустам дар ин шеър мегӯяд: якояк сухан кард аз ӯ хостор, ки бо ту чаро шуд дижам рӯзгор. манижа баду гуфт каз кори ман, чӣ пурсӣ зи ранҷу зи тимори ман. аз он чоҳсар бо дили пур зи дард,
давидам ба назди ту ай родмард, ки аз ту бипурсам яке навхабар, зи геву зи гударзи пархошгар. зади бонг бар ман чӯ ҷанговарон, натарси ту аз довари доварон. манижа манам духтари афросиёб, бараҳна надида танам офтоб. кунун дида пурхуну дил пур зи дард, аз ин дар бадон дар ду рухсора зард. ҳаме нони кашкӣ фаро оварам, чунин ронд эзид қазо бар сарам. барои яке бежани шӯрбахт, фитодам зи тоҷу фитодам зи тахт. бо ҳамин тарз дар фосилаҳои қироати қорияи хушхон лавҳаҳои ҷудогонаи достонро назм кардани мустамеи хуштаб кам воқеъ намешуд. то фарёди бомдодии хурӯсон зан мехонду шӯй мешунид. инак бонги муаззинони чаҳор масҷиди деҳа ба гӯш расид. зану шӯ ба таҳорат бархостанд ва сипас бо ҳам дар ҳуҷраи шоир намоз гузоштанд. фирдавсӣ исфандиёри рӯинтанро муваққатан ба ҳоли худ гузошта, ҳоло ки достони бежан ва манижа дар хотираш тоза аст, ба назми он оғоз кард.